салом алейкум дӯстон ва бародарони ғариб. чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардед ки мерседесоро камера кунем партоем. марҳамат, тамошо кунед, фақат обуна шавед, лайкро дариғ надоред. барои меҳнати мо ҳамаи кӯшишу заҳмати мо баҳри шумо аст. аз дастгириятон миннат дорем бародарони азиз. шикастагӣ нестаяка бисёр гаштагӣ мебуд ки ҳама титипид меши ҳама ина пеш мешасткан ки боло меша поин меша чорайрабака пеҷга система электрооборот ҳамаш кор мекунад ручник пужник ҳама пеҷгашда насӯхтида дарунаш вагони буряй бахудо дарунаш инам чи гулак пулак штагенем солиш чанд гуфти акана? салом алейкум бародаро. ина салонаш хай солаш 1997, газ бензин задагӣ ҳамаш 100%, нарша 48000 мега. хай бо савдо мекунам, мисол бо шумо вобастагӣ дора, чақчақ мекунед, мисол арзон мекунам, бо махсусан барои ғарибора арзонтарай. хай мерседеси хубай, ба гуфти худаш ки оқадар мисол ганият кардагӣ нест. бародаро, хайна мерседеси дигари ай вагон овардагиай 2001 солаш, объёмаш 1.8, газ бензин задагӣ, 4 монитор дора, камера пешқафо задагӣ, 56000 сомониш мега. хай бо уш дар дасти шумоай, метавонед договориться кунед. хай бо арзон мешава, ҳама вақт арзон мешава. хай бародаро, хутон бинем, ба фикри ма бад нест. мисол мошини навай хубай, хай бо шумо хубтар метавонед. мисол просто ай мо хизмат ба шумо ки нархоша мегем, шумо бидонед ки мисол чанд сум дар Россия кор кунем ва омада мошин харем. саломат бошед дӯстон. мерседеси дигари солаш 2000 буда, объёмаш 1.8, газ бензин задагӣ, 48000 мега. мана салонаш бад нест, хубай, беҳтаринай. хай бо ҳар каса вкуси худаш гуфтагиам, бо бинед, мисол маъқул кунед. бачени хутон неки мошини бад нестай, 48000 да меарза. хай бинем бародаро, гап дар дасти шумоай. мерседеси навбатии мо солаш 1995 мебошад, объёмаш 1.6, яъни мотораш газ бензин задагӣ, ана документош ҳама соза, ягон камбудӣ надорад, 32000 мега. хай бо савдо мекунам, мумкин 30 датия, мумкин мисол агар гуфти гапоси туратон маъқул шавад, албатта 30 медиҳад. мисол хай набинем бародаро, ина бинем бародаро, салонаш беҳтаринай, ба фикри ма хубай, тонировка кардагӣ, солаш 1997, газ бензин задагӣ, тонировкаш 6 моҳи дига доштай, 45000 сомонӣ мега. хай бо арзон мешавад, мумкин дар 40000 тия. мошини дига инам бинен бародаро, мерседес ина навай бад нестай, состояниш хубай, тонировка кардагӣ, 4 моҳи дига срок дора, солаш 1997, газ бензин задагӣ, нархша 48000 сомонӣ мега. хай бо савдо мешава, зависи хутон мекунад, мисол бо чӣ хел договориться мекунед. мисол
яке ситуратон мувофиқ биёя, мисол хай бо арзонтараш мекунам. мана бародаро аз вагон мерседеси навай солаш 2001 газ бензин задагӣ 55 000 сомониш мега бо ана савдо мекуна. Хай мисол бо агар шумо харидори хуб бошен, мисол ана бо қайтон савдо мекуна. Хай состояниш хубе, ба фикри ма ягон камбудӣ надора. мисол мошини навай метонен харидорӣ кунед, агар мисол имконият боша, пул боша. саломат бошед бародаро.